Рӯз ба хайр мухлисони Барселонаи бузург. Ҳарчанд ки медонам ин рӯз бароятон чандон ба хайр нест ва шояд аз бузургии Барселона ҳам чизе намондааст. Шояд мисли ман то ҳанӯз бовар карда наметавонед, аммо ин аллакай ҳақиқат аст. Месси аз Барселона рафт. Имрӯз дар ин бора расман хабар пахш гардид ва дигар Лионел Месси бозингари Барселона нест. Ҳарчанд ки ӯ аллакай аз 30 июл агенти озод буд, вале умед барои бастани шартномаи навро на худи ӯ ва на Барселона то нафаси охирин аз даст надода буданд. Зиёда аз ин то чанд соат пешам гӯё тамоми ҳуҷҷатҳо омода буда, фақат Месси зери он бояд имзо мегузошту халос. Аммо изороти Барселона аз рафтани Месси як бомбаро дар фазои иттилооти олам мемонад ки на танҳо сайтҳои варзишӣ, балки сайтҳои хоҷагии қишлоқ ва дорусозии дунёро ки ба футбол ягон рабт надоранд кафонд. Гуфти бобои ғулом ана инро ноомади кор мегӯянд. Иллати ин ҳама албатта ки шумо пай мебаред, пул аст. Не, инҷо Месси ягон гуноҳ надорад. ӯ ҳатто ба поён овардани 50% маоши худ розӣ шуд, аммо бозам мутобиқи қоидаҳои мавҷуда маоши ӯ хело баланд аст ки Ла Лига ба Барселона иҷозаи истифодаи ин қадар маблағи калонро дар маоши як футболбоз намедиҳад. Интизор мерафт ки рӯзи панҷшанбе Месси бо Барселона шартномаи 5 сола мебаст, аммо дар ҳамин маврид Ла Лига қоидаи соли 2013 барои ворид кардаро пеш овард ки аз рӯи он дастҳо имкони аз чорчӯби муайян кардаи Ла Лига дар маоши футболбозон ва мураббиёнро берун баромаданро надорад. Соли 2019-20 ба Барселона сарфи 671 миллион евро иҷоза дода шуда буд. Соли 2020-21 бошад, ин маблағ бо назардошти пандемия ба 347 миллион паст карда шуд. Ла Лига ҳанӯз сарфи маблағҳоро барои мавсими нав эълон накардааст, аммо бисёриҳо медонанд ки он боз ҳам поён оварда мешавад, то сатҳи 200 ва ҳатто 150 миллион мерасад. Ана бораи ҳамин Жоан Лапорта 6 маротиб бо президенти Ла Лига Тебас вохӯрӣ анҷом дода хоҳиш кард ки ба Барселона иҷозати зиёдтари сарфи маблағ диҳад. Чун роҳбарияти Ла Лига розӣ нашуд, Барселона маҷбур шуд ки ба фурӯхтани бозингарони гаронарзиши худ ки хеле маошҳои калон мегиранд оғоз кунад. Чунончи мебинем ин ҳам нашуд. Аз Каутино сар карда то Дембелеу, Гризман ва ҳатто Пьяничи Умтити дар даста боқӣ монданд. Тебас бошад дар яке аз суханрониҳои худ гуфт ки масъалаи Месси аз ман вобастагӣ надорад ва Барселона масъалаи молии худро бояд худаш ҳал кунад. Барои ман хеле хуш аст агар Месси дар Ла Лига бимонад, зеро будани ӯ имиҷ ва маблағи заруриро таъмин мекунад. Акнун як теория мавҷуд аст ки гӯё Барселона Тебасро шантаж мекарда бошад. Зеро баъди имзои шартнома бо Месси Барселона ба ҷониби Реал мегузашт ки бо Тебас ҷанҷоли калон дорад. Бисёриҳо бо он фикранд ки маҳз ҳамин сиёсати нодурусти президенти Ла Лига дар бораи истифодаи маблағҳо ба клубҳои бузург мисли Реал ва Барселона иҷозат намедиҳад ки пули калон кор кунанд. Ана ҳамин кор боиси он гашт ки Роналдо ва Рамос аз Реал рафтанд. Акнун Месси ҳам гирифтори чунин вазъият гашт. Чунончи дирӯз гуфтем, Барселона аз тақсимоти умумии пул аз Ла Лига 253 миллион мегирад, аммо фақат 15%, яъне 38 миллионро барои пардохти маоши бозингарон сарф карда метавонад. Барселонаро бошад барои маоши Месси хеле пули калон лозим аст, нигоҳ накарда ба оне ки Месси аз баъри 50% маоши худ гузашт. Хулас, бо ин иллат акнун Месси ва Барселона наметавонанд ки шартномаи навро имзо кунанд. Ин хабар дар Каталония як қиёматеро барпо кард ва кулли мухлисонро дар ҳолати шок монд. Охир барои имзои ин шартнома ҳамагӣ ним соат ва як имзо боқӣ монда буд. Вазъияти ба амал омада вазъияти сунамии ногаҳониро мемонад ки касе намедонад ки чӣ кор кунад. Ҳама ҳайратзадаву ҳайронанд. Лапорта бо падари Месси Хорхе Валео суҳбат дорад, аммо аллакай аз рафтани Месси хабари расмӣ нашр карда шуд ва ин маъноиро дорад ки инҳо ба ягон маслиҳати дигар омада натавонистанд. Албатта Месси бе клуб ва бебозӣ намемонад. ПСЖ, Ман Сити ва боз чандин дастҳои дигар бо ҷону дил ӯро қабул мекунанд. Ина дар ҳолест ки Месси агенти озод асту бе сарфи ягон тин ба даст меояд. Шояд ин қисса акнун поён ёфт, аммо ғаму ғуссаи мухлисони дастаи Барсаро поён нест. Охир коре шуд ки бояд намешуд. Албатта бо рафтани Месси аз Барселона ҳаёт ба охир намерасад, аммо барои бисёриҳо футбол дар Каталония ва Барселона ба охир мерасад. Лекин ман ба шумо мегӯям ки русҳо як мақоли хуб доранд ки мегӯянд: всё, что не делается, может к лучшему. Ки медонад, шояд хубаш барои ҳам Месси ва ҳам миллионҳо ҳаводори Барса ҳамин аст. Худро ба даст гиред ва донед ки ҳаёт аз рафтани Месси аз Барса иборат нест. Барои имрӯз тамом ва интизори андешаҳои шумоем. Сипос барои таваҷҷӯҳатон. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TV-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хайр дар паноҳи Аллоҳ.